Гуфтам: «Папу как зовут?» Гуфт, ки папа, папа Борис гуфтак. Худаш не Борис ном дора, он кӯдак. Бо Борис не, Борис. Джонсон. Премьер-министр Борис. Великобритании. Борис ном дошта его. Борис Джонсон. Видеома рафтестаи. Дӯстони азиз, салом, умедворам, ҳамаи шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Ман инами камераро включать карда истодам, намиҷода фуромӯш кардам, камера включать кардагиай. Имрӯз ина 17 мартай. Ман ай кор биромадам, нигоҳ кунед, чӣ қадр чиё рӯзо дароз шидагиянд, рӯшанай. Ҳар вақта ай кор мебиромадам, уже торик буд, торик торик меомадам кора, торик торик мерафтам. Ҳозир ай кор, ай хона корда меом, рӯшанай, ина бо хона мерам, рӯшанай, торик нестай. Инам хеле мо иҷо омадем, чӣ кардесем? Сабринаро ждать кардесем. Ина мактаби Сабринашон, иҷода складон, аи ғишти сирхати складон бароям қачи наметова уса. Як бор снимать кардаги буду мактаба, влогомда ҳасте мактаби Сабринашон. Намедонам, чӣ ба ки дер кардистан. Ой, на, и мактаби Сабринашон, и садикай наздикай. Садик як корпуси кӯҳнаша, ба парада корпуси навшай. Бо ҳама иҷоро ман влогомда нишон додагиям. Хай, инак мо Сабринаро ждать кардистем, инҷо дили мошин даштем қати бачаи қирғанӣ. Бача, натарсон якум каса. Кубгу, салом, дӯстони азиз, овоз табурор. Чӣ мекунад? Ҳечка чашм. Ина духтараки мани омад лыжош қати. Дӯстони азиз, дар иҷо Сабрина дарсошо тайёр кардистай. Салом, дӯстони азиз. Ман ина комнатаи Сабрина даромадам, барое ки мо қати Сабрина дар иҷа дар болои канали ма кор кардистем, канала тоза кардистем. Видеои ма бисёрош чӣ гирифтагиян, чӣ мегӯянд, авторский права гирифтагиян. Амбора мо қати Сабрина тоза кардем, як хелоша удалить кардем видеора, як хелоша чӣ кардем, музикаоша гирифтем. Бисёр ҳам безеб шудам видеоаком. Видеое ки аввал да ман намедонистам, амво бисёр музикаҳои хушрӯ хушрӯ ҷудо кардагӣ мондагӣ будам, амво чӣ доштаян, авторский права доштагиян, барои ҳамқа жалоб омадагиай. Барои ҳами чишон кардам, як хелоша музикаоша гирифтам, як хелои дигарша чӣ кардам, чӣ мегӯянд, чун удалить кардам. Як видео дорам, ҳавлои сафедак ном дорам, музикаш хушрӯй буд, ки музикаи чӣ буд, Валиҷон Азизов, ёри клубӣ. Аммо бисёр маъқулам будак, просмотри хушрӯ дорад, хай, нормальный. Баъд чиш кардам, музикаша гирифтам а Ютуб, як музикаш мондагим, амқа музикаш безеби аст, ки ба хиёлам, ки вообще дигар ягон кас тамошо намекунад. Агар тамошо мекунад, ба хиёлам, ки амқа комментариҳои безеб менависанд, ки барои музика. Хай, бо чӣ гуфтаниям? Баъд як видеои дигар дорам, чӣ ном дора, чӣ ном дора, Сабрина? Торговый центри чиеку, Таганский ряд, Таганский ряд рафтагӣ будем. Ҳамчун 20-та подписчик доштам. Сабрина рафтам, ки давай мерем, Сабрина, мешавем 20 подписчика. Инами ёз мондагия. Инами, короче, хулоси гап инами, короче, мегум, ягон гапом русӣ мерава, хай, хафа нашем, барои ки хай, 18-19 сола дар иҷа қати русо кор мекунам, тари двухязычный шидагиам, гуфти гапо. Барои ҳамин муҳокимаи сахт накунед. Вақт шуда, агар дар пеши ман ягон кас чӣ мекард, ягон гапи русӣ мегуфт, хай, ман филолог тамом кардагим, забон адабиёти тоҷик, дар қатишон сахт мерафтам, ҷанг мекардам, ки мегуфтам, ки о, шумо тоҷикен, шумо бояд, набояд ки хеле гап занен, набояд ки гапи русӣ бигӯен. Ҳо, дар баъд як шеър буд, Сабрин, шеър чӣ ном дошта, ки забон гум карда ном дошт. Баъд мегуфтам, ки дар ҳамон шеърам мегуфтам, ду мисрош аёдам рафта, ду мисраш ба ёдам аста, ба хеле. Забонро ҳар як инсони баномус ҳаме дорад мисоли модараш дӯст. Забон гум кардаро аз ман расонед, ба ҳукми одамӣ бемодаре ӯст. Дар мира баъд мегуфтам, дигар дар пеши ман ягон кас хеле дилов намешид, ҷуръат намекард, ки забони русияро ба забон биёрад. Ана ки одамизод намедонад, ки дар насиби тақдири худаш чиай, пага чӣ мешавад. Ина ба ҳукми тақдир мо дар Россия инака 18-19 сола зиндагӣ мекунем, дар ҳамин ҷо ғалтидем. Ака, инам хеле, хай, ҳарчанд ки кӯшиш мекунам, ки гап назанам, всё равно хай мешавад, барое ки забони тоҷикӣ бисёри калимаошост дигар хел шидагиай, мо ора хай намедонем. Барои ҳамин мешавад, ки якеам хеле гап меравад аз ин тарафи русӣ. Барои ҳамин хай, муҳокимаи сахт накунем, дӯстони азиз. Инами хел мегзарем, ака. Ба мақсад. Сабрин, ту чӣ кардиста? Урокото кардиста? Ёрдам мекунӣ мара? Ёрдам мекунӣ? Мекунам. Мекунам. Чӣ кор кардӣ? Сочинение нависондӣ? Да, вот. Барои ки нависондӣ? Чӣ хеле нависондӣ? Написала про нас, про тебя написала, как ты это. Про меня написала? Да. Сабрина шуна мактаб чӣ додан? Вазифаи хонагӣ додан ай русский язык, ки ягон историяи ям хеле смешной аями зиндагитон бинависен. Фикр Вот. Када. Написала я про то, как это, как ты вместо хлеба намазала масло на телефон. Ам хеле случай будак. Як сари мо қад Сабрина хестем, ховолу. Даст ромона шутем, штем, завтракать кадиста будем. Ма ба ҷои телефон дадистам, ба ҷое ки да хлеб маска бишакам, да чӣ шакидаям, да телефон. Амро баъд нависонда, смешная история. Хай, бисёр смешное мешавад дар ҳаётам хеле коро. Инами хеле, дӯстони азиз. Просто такая вот задумалась, что-то такая сонная, такая берет, у нее в руке телефон, мажет масло не на хлеб, а на телефон, вот так вот сонная мажет. Я говорю: «Мам, ты что делаешь?» Она смотрит: «Ой!» Хай, дар зиндагии мо хеле бисёр ку хеле моментҳои смешное. Ну да, так-то у нас всегда шутки. Инам хеле, дӯстони азиз, бо як чи хушхабари дига. Имрӯз дар ҷои кор ман канала нигоҳ кардам, ки чӣ шидай. Соатҳои ма 4000 уже зиёд шидагиянд. Барои ҳамин мо заявка додем. Имрӯз мо омадем, сразу айдар даромадем, ужин накарда. Сабрина ниами хона буд, гуфт, ки ман ужин намекунам, хай, серам. Дарав гирифтем, компютера гирён кардем, чӣ кардем, монетизатсияда заявка рӯй кардем. Манаки як моҳ ждать кардан дар кор будай. Да, вот тут сейчас. Получается, вот здесь где-то было. Ну вот мы заходим сейчас в творческую студию тут и заходим в монетизацию сейчас. Охе. Долго грузит, но ничего. Вот. Хай, майли, амуда чӣ кардем, рӯй кардем заявка, баъди як моҳ, течение як моҳ, да, Сабрин, ответ меомадай? Да, в течение месяца. Сразу целого. Намешидая. Там два пункта. Один пункт сразу выполняется. Вот, один шаг. Изучите правила партнерской программы YouTube. Это сразу выполнилось. А вот свяжитесь с каналом аккаунт AdSense. Он вот на это может уйти несколько дней. И потом еще после того, как это выполнится, второй пункт, еще тут будет: дождитесь рассмотрения заявки. Охам хеле одамое ки Около одамое месяца. Ки хай айсартон гузарондагиен, шумо ҳаматон медонед, хай, хитон. Ман намедонистамам хелиёра, инака даромадем, хайм ҷо кову шур кардем, ина фаҳмидем. Да. Инами хеле, дӯстони азиз. Сабрина, у чеда пешат бу коробка наичи? А, это? Это подарочки моей подруге. Завтра на день рождения. Я ей подарю. Вот. Что за Показать? Подарочки, что за подарочки? Ну вот, ой, маска. Патчи для глаз. Юра, кай хариди? А вчера я еще купила. Патчи. Сладости, конечно же, чупа-чупс и мамба. И чуть-чуть косметики. Вот. Это румяна, это хайлайтер, это скульптор. Скульптор — это то же самое, что и консилер. То есть это одно и то же. Консил, ну, вот, вот это Ака слово. Духтар ёш чӣ корш мекуна, ура дар шакида рувои шумо бевом хушрӯи худаш гудаку. Кстати, смотрите, сколько у меня пятерок в Потише. дневнике. Вот, 10 пятерок. Вот тут. И Понтоваться вот тут. канами, Сабрина. Ну, я не Пятерку уж не уж понтуюсь, я просто говорю, чтобы с меня пример брали. Понятно. А вот, кстати, смотри. Ай, чем то сурати ке бунаган ке маям. Да нет. Это Сурати ке? Мы делали по ИЗО. Я забыла, как называется этот вид изобразительного искусства. Что-то на К. Я забыла. Вот. В общем, там, короче, нужно. Смысл этого, вот этого всего искусства — это делать фотографию смешной. Ну, просто делать смешную картинку. Вот я сделала тут, вот нам дали журнальчики, много журнальчиков, мы взяли журнальчики. Ира хадат када, я? Да. Вот вырезали, я вот тут одну бровь разную сделала, тут другую, тут другой глаз, тут открытый, тут закрытый. Бровь усунгиш хушрӯйку. Вот это? Да. Ой, вообще мне не нравится. Вообще. Вот это очень красивая бровь. Вот это. Майли, хай. Вот. Дӯстони азиз, бо имрӯз як фуромӯш накунам, як хоҳари азизи мо хеле савол додак мара, ки чи комментарияда: «Апа, шумо чанд сол ами дипломтон қати кор мекунед, на диплома чӣ хел подтверждать кардан дар кора, барои подтверждать кардани диплом чӣ документҳо дар корай?» Ма агар ки ҳами савол да бисёр ҷавоб додан дар кор бошад, ҷои кор да ман наметавонам нависонда бисёр. Барои ҳамин ваъда кардам, ки ман чӣ мекунам, видео мекунам, видеода мегум. Инак ози ба ёдам зада, камода мегум, ки ҷавоб бутам саволашда. Ман ба ҳами дипломи тоҷиким, ҳами Тоҷикистона тамом кардагиам института, 18 сола ки кор мекунам ба ҳами дипломам. Ана аввал дар кор набудад ягон подтверждение, ягон чи мара гуфтагӣ набудам. Баъд нами недавно, пеши ҳами карантино, мара гуфтанд, ки бояд ки дипломта подтверждать кунӣ. Ай Тоҷикистон ҳамаи чи документҳои маро роӣ кардан, оча бечорам ҳамаро кову шур кард, архива, ҳамаи документҳоро роӣ кардан, барое ки ай ман чӣ набуд. Анака аввал мегӯм, ки чӣ дар корай. Барои подтверждать кардани диплом оригинали диплом худаш дар корай, баъд дар ништа вкладыш дора ку, ҳамн вкладыш дар корай. Вкладыш ҳам хеле иловаи диплом мегӯян ку, суратҳоай, ой, суратҳо мегӯм, баҳоай ку, оценки, ҳамуво дар корай. Баъд бо чӣ дар корай? Бо аттестатаи мактаби миёна дар корай, баъд справка ай архиви ҳамун донишкадае, ки тамом кардагӣ, ҳамунҷо дар корай, ки то что ты действительно ҳамини донишкадада дохил шудагӣ, фалон сол, кадом сол тамом кардагӣ, ҳам справка дар корай. Мада бо и справка роӣ кардана, бо як иловагӣ як справкаи дига додан институт, ки вақте ки ман дохил шудам донишкада, институт буд, давоми ҳами хондани мада переименовать кардан, университет шидак. Барои ҳамин бо як справкаи дигам додам, ки переименовать кардагиай. Ма институт дохил шудам, университет тамом кардам. Ин ҳами хел гап. Баъд ҳама ҳамин чизоро мегирӣ, почтада мерай, через почта бо 4000 дига госпошлина меспорӣ, ҳамаша Москва роӣ мекунӣ. Баъд течение як моҳда ай Москва баъд ответш меояд. Ответш меояд, бо ам почта бо ҳамаи документакота роӣ мекунанд, печать зада, бо як чишта печать мезананд, ки то что ами дипломи ту подтверждать мекуна ами образование, дипломои ами Россия дава туда мумкине, ки да ами ба ами дипломи дар Россия кор кунӣ гуфтаам. Хел баъд чӣ мекунанд, подтверждать мекунанд, роиш мекунанд. Ин ами хел гапа хабар, дӯстони азиз. Бо ягон саволи дига агар дошта бошед, дар комментариё бинависем. Бо ҳам хеле фурсати муносиб шид, бо ман ҷавоб медиҳам саволотонда. Дар ҳамин ҷо мехоҳам видеои имрӯзаи худма ба охир бирасонам. Дар ҳар куҷое ки бошен, сарбаланд бошен, хонаобод бошен, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад, худтона қатъи наздикотон эҳтиёт кунен. Хайр. Хай, дӯстони азиз.